салом алайкум бародарони азиз. Мо бародаро тасмим гирифтем ки як сар ғунуҷини шведиро дар фурӯш мондем. Ина мол масъалаи аҳлиш ҳамаш дар ҷошай. Ина қафои мол 4 кунҷаи. Ҳоли бо дар шикармои гишнаш ба намоиш гирифтагим. Ина бари мол. Ина фигураи ҳамаи мола тамошо кунед. Попар ҳамаш дар ҷошай. Светшам свети хушрӯай. Ина бародаро сар гарданшам тамошо кунед. Гардани хубам дора. Касе ки мол кунад барои мол кардан беҳтарин молай вақти бордоркунишам шида аст. Мақсад ки солиш мераса. Чочпари хубам дора. Ина мо чочпарш ай пеш навор менем бародарои азиз ки бибинед синои чӯчакои дрози хушрӯ дора. Масъалаи аҳлиш ҳамаш кафола дода мешавад. Ина бародарони азиз масъалаи синоша қапидан бемалол меқапӣ синоша. Ай пӯшшам биқапӣ намеҷим ба ҷадма. Ина чӯчакои дроз хушрӯ ғунуҷини нозоидай ба дили пир. Касе ки мол мена марҳамат харидорӣ куна. Рақамои мо 917 38 98 78. дар ин номеро ватсапам ҳаст. Касе ки бародарои азиз харидор боша дар тамос ороя. бо мақсад ки бародари мо тасмим гирифтем ки дар рӯзҳои наздик бо наворҳои нағз мешавад, молҳои нағз дар навор мемонем. бо хати мо ҳамкорӣ кунед. Подписатсия кардан, лайк мондана фаромӯш накунед бародари азиз, ки то ки наворҳои ҷолиби хубтар бисёр шавад. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. бародарони азиз нархи мол қимат намегим 12,500 муомила дорад. касе ки харидорай бибина метавона биё аз пеш мола тамошо куна. ҳамаи шароитоша бибина пеш биқапа баъд харидорӣ куна. бо қимати дар панои Аллоҳ бошед.